салому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон. Аз ҳамин канал Боди Хатар видеонаворро то охирша тамошо мекунем. Дар рафти навор бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз вазн 3111 саршидагӣ то Mercedes Benz S-класса ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 136 сомонӣ. ва рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо метавонед мошинҳои фурӯшии худатонро дар имо WhatsApp равон кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нест ва меҳмон аст, дар видео лайк бигзорад, дар канал обуна шуданро фаромӯш насозад. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди Хатар видеонаворот то охирш тамошо мекунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Vectra Praso, ки соли барои 6993 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензин газа, объём моториш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 20000 сомония, ба рубл бигардонед 146000 рубл мешавад. ранги мошин сархай кузаш сидан. мошина 3 моҳ пеш мотор кардагӣ бидиҳанд ва печкаш спиралӣ мебошад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. дуюм ваз 2110 соли барои 10000 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш газ бензина, объём моториш 1.6, коробка передач механика мебошад. нархи мошин 13500 сомония, ба рубл бигардонед 99000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш сидан. мошина гуфтаги дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳамаи ҷош 100%. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди Хатар видеонаворот то охирш тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад Toyota Mark II ки соли барои 6996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензин газ мебошад, объём моториш D4 литра, коробка передачиш автоматика мебошад. нархи мошин 20000 сомония, ба рубл бигардонед 146000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина гуфтаги ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳамаи ҷош 100%. 4 баллони нави дигар дорад. дигар арзон намешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Matiz, соли барои 6999 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Спитамен. сӯзишвори газ бензин мебошад, объём моториш 0.8, коробка передач механика. нархи мошин 15000 сомония, ба рубл бигардонед 110000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки 4 баллони нав дорад ва техосмотрам дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо меҳмон аст, обуна шуданро фаромӯш накунад ва лайкро фаромӯш насозад. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. панҷум ваз 2111 соли барои 6987 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Кони Бодом. сӯзишвори газ бензин, объём моториш 1.1 литра, коробка передач механика мебошад. нархи мошин 10000 сомония, ба рубл бигардонед 73000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум Daewoo Tico, соли барои 6997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Турсунзода.
сӯзишвори бензини холия объем мотораш 3.0 литра, коробка передачи механикаи нархи мошин 11000 сомония, ба рубл бигардонем 80000 рубл мешавад. мошина гуфтагое ки ҳамаи ҷош 100% боз муомилаам дорад. агар харидори аниқ бошад дар пеши мошин рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Caravan Presto, яки соли барои 6993 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар хуҷанд. сӯзишвори газ бензина, объем мотораш 1.6, коробка передачи механикаи, нархи мошин 23000 сомония, ба рубл бигардонем 168000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтасе чашкош 100% мебошад ва рангаш радное, салонаш тозаак мебошад. и 1 сола техас мотор дорад, срочно фурӯхта мешавад. гуфтагия агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Labo, яки соли барои 2012 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 45000 сомония, ба рубл бигардонем 330000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтасе ягон камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад ва кондитсионераш 100% кор мекунад. вагон ҳашмошида гирифтаанша як дастгаштагия кора дидагӣ нестай. гуфтагия агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шавед. дар видеои мо лайкро бигзора, мо мегзарем ва мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охирш тамошо мекунед. нӯҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Starex, яки соли барои 2000 солаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш дизеле, коробка передачи механика, объем мотораш 2.0 литра, нархи мошин 25000 сомония, ба рубл бигардонем 183000 рубл мешавад. мошина гуфтае дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. даҳум, Daewoo Nexi, соли барои 6997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. сӯзишвориш газ бензин мебошад. объем мотораш 1.6, коробка передачи механикаи, нархи мошин 14000 сомония, ба рубл бигардонем 110000 рубл. мошина гуфтае ки ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, ягон проблема ҳам надорад. германский мошин мебошад ва масла намехӯрад, дудам намекунад. гуфтае ки муомила мекунем боз дар пеши мошин. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро гиред. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охирш тамошо мекунед. 11. мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Porter, яки соли барои 2000 солаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар вахш. нархи мошин 45000 сомония, ба рубл бигардонем 330000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, балонош нав кардага ва мотораш ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шавед. дар видеои мо лайкро бигзора, мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. دوازدهم ماشین فروشی ما میباشد مرسدس بنز اس کلاس که سالی برای 10000 ساله در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر دوشنبه. سوزشوری گاز بنزین ابیام موتورش 2.0 لیتر коробка передач автоматика. нархи мошин 68000 сомония.
ранги мошин сервисия кузаш универсал мебошад. мошина состояниеша беҳтарин гуфтеса ҳама ҷош 100%, тонировкаш то охири сола мебошад. элеганса и моторш докубай. абагрев сидене мебошад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. сездаҳум мошини фурӯшии мо мебошад ҷип мусое, ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. сроч нафурӯхта мешавад, сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда барои ин қадар мефурӯшанд. 4 баллони нав дорад, аккумулятораш нав мебошад. қарор дорад дар масҷоҳ. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 14 мотосикли фурӯшӣ 4000 сомония бо муомилаам дорад. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро аз худашон гиред. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие, ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бои хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунед. 15 мошини фурӯшии мо мебошад Nexi Daiwa, ки соли барояш 2011 соли состояниш беҳтарин аст. нархи мошин 100 000 сомония қарор дорад дар Москва, дар Виденха. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 16 мошини фурӯшии мо мебошад ВАЗ 2104, ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соли барояш 2008 состояниша беҳтарин гуфтеса, нархша 65000 рубл. мошин ба фикрам дар Москва қарор дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие, ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунед. 17 мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra, ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи коммунизм. соли бароиш 1999. объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика, сӯзишвори бензин газ мебошад. салонаш кожни сиёҳ аст. нархи мошин 39000 сомония бо савдо мешавад. гуфтагӣ ҳуҷҷатош то 15 декабри соли 2020 аст. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 18 мошини фурӯшии мо мебошад Volkswagen Passat, ки соли барояш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ваҳдат. сӯзишвори газ бензин мебошад. объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 35000 сомония аст. гуфтагие, ки рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо имо WhatsApp любое время кор мекунад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.